Як зане ки дига, короче, шуш дар ким куҷо як ёбур дошта ҷур, ҳамун ёбур меомада, кам кам мегӯидаша. Як рӯз ҳамин мегӯи меша ёбур ки дар тақтақ меша, беганами тошну шӯи май. Мегӯ: чикор кунум, як комната куҷо бурам, чӣ хеле бурам? Либосҳош ҷамъ мекунад, ҷуз месаха тинаш дар простин меша, бех телевизор данхе места. Мега: эс чо пурсид, бугӯ ма ҳайкалум, фаҳмидӣ? Медуре, мега: зинак там тинҷа амони ҳол вақтҳои набудиним чӣ и чие? Мега: ҳайкал ту набудӣ, нами ҳайкал хиридим, нами кам кам орзу ҳавас мекунам. Мега: хай, биё я андозем. Хуб, мардак нав гӯй диги. Гуфтаи ман наметием, гуфтаи натим, мехезем, нами ҳайкал ту мегӯм. Хез мекунам, даҳаи куни ҳайкал бемон, лағат мекунам, лағат мекунам, вай куну танг мекунам, намедуроя. Гуфтаи зинак ай ҳаму кухня як корчи бор, кунира андак кушодтар кунам, надуром сай. Ин мардак метарси, нахасиниш нигоҳ мекунам, мега: ака, андак лағат ку, медуроя, я андозем. Хуб, мардак нав гӯй диги. Гуфтаи ман наметием, гуфтаи натим, мехезем, нами ҳайкал ту мегӯм. Хез мекунам, либосҳош ҷамъ мекунад, ҷуз месаха тинаш дар простин меша, бех телевизор данхе места. Мега: эс чо пурсид, бугӯ ма ҳайкалум, фаҳмидӣ? Як рӯз ҳамин мегӯи меша ёбур ки дар тақтақ меша, беганами тошну шӯи май. Мегӯ: чикор кунум, як комната куҷо бурам, чӣ хеле бурам? Як зане ки дига, короче, шуш дар ким куҷо як ёбур дошта ҷур, ҳамун ёбур меомада, кам кам мегӯидаш. Медуре, мега: зинак там тинҷа амони ҳол вақтҳои набудиним чӣ и чие? Мега: ҳайкал ту набудӣ, нами ҳайкал хиридим, нами кам кам орзу ҳавас мекунам. Мега: хай.